Испания Гурҷистон яке аз ҷуфтҳое ки ғолиб метавонем бигӯем ки пеш аз бозӣ тақрибан маълум буд, аммо ба инам нигоҳ накарда Гурҷистон аввалин шуда дар рақобат ба задани гол даст ёфт дар дақиқаи 18-ум. баъзе аз шориҳони хориҷиро ман гӯш кардам, онҳо ноду фиғо мезаданд ки хвича гол задааст, аммо дар воқеъ онҷо худгол будааст ба дарвозаи Испания. Робен Ленорман дар мубориза бо Хвича Кварацхелия тӯбро вориди дарвозаи худ кард. ҳамлагари машҳур автогол. бале, суол чунин аст, чаро то дақиқаи 30 тақрибан чун гол худ шораи бозӣ буд, Испания чунин дасту по хӯрда буд? ман ҳангоми шораиам ишора кардам ки дар ҳайати мунтахаби Испания чун ҷавонон хеле зиёд ҳунарнамоӣ мекунанд дар баробари он чанд футболбозе ки инҷо таҷрибадор ҳастанд, ҷавонӣ чунин хусусият дорад, на ҳамеша барқарор ва устувор дастае ки он ҷавонон бозӣ мекунанд бозӣ мекунад. ва дар ҳамин рақобат ҳамин чиз дида шуд. ҳангоме ки Ленорман иштибоҳан тӯбро ба дарвозаи худ ворид кард, Нико Вилиамс, Ламин Ямал, Педри дар маркази майдон ҳама дасту по хӯрда менамуданд ва ин нишон дод ки мунтахаби Испанияро айни замон бале арзанда мегӯянд ки фаворити асосии чемпионати Аврупо аст. баъд аз он бозие ки ғалаба ба даст овард, бо боварии том дар ҳамаи диддорро ғалаба ба даст овард, вале як-ду мушкили мунтахаби Испанияро нишон додан ҳамин дақиқаҳои 15 то 35 100% нишон додан, ҳангоме ки мунтахаби Испания аввалин шуда ба дарвозаи худ гол сар медиҳад ва баъдан бо як хати дифои мустаҳкам рӯбарӯ мегардад, мушкилои дастаи мазкур ҳатман пайдо хоҳанд шуд. ин бозам бармегардад ба ҳамун бозии Луис Энрике, ҳангоме ки аз ин тарафу ба он тараф тӯбҳо расонида мешуданд, як тӯбдории бемаъно, вале хушбахтона барои мунтахаби Испания айни замон дар ҳайати ин тим бозигаре мисли Родриго Эрнандес бозӣ мекунад. Родри бо голи задаи худ бозиро 180 дараҷа тағйир дод. бозам боварӣ дигарбора баргашт ба футболбозони испанӣ ва ҳамин гол нуқтаи гардишӣ дар рафти ҳамин рақобат гардид. агар футболбозони мунтахаби Гурҷистон ҳисобро нигоҳ медоштанду бозам Хвича Кварацхелия аз маркази майдон ҳангоме ки зарба зад тӯб ворид дарвоза мешуд, ман фикр дорам Испания шояд аз идомаи роҳи мубориза бенасиб ҳам мегардид. биёед мухтасар муаллифони голҳоро бигӯем. дар дақиқаи 39 Родри ҳисобро баробар кард, баъдан дар дақиқаи 51 Фабиан Руис, голи дуюм Нико Вилиамс дар дақиқаи 75 ва Дани Олмо нуқтае бахшад ба ин рақобат дар дақиқаи 83 ҳисоби ниҳоӣ 4-1. аммо омор бисёр ҷолиб аст. Имонбек 35 зарбаи Испания, 4 зарбаи Гурҷистон, 13 зарбаи мустақими Испания, 0 зарбаҳои мустақими Гурҷистон. оё Гурҷистон шонси мағлуб кардани Испанияро дошт дар ҳамин рақобат? اینجا با فکرم یگان اگر وجود ندارد گرجستان من شانس نداشت. ببینید اگر همون سیوای ممرداشویل نمیشدن ما گفت فریدون 3-4 گل اول رو در علاقه در نیمه اول میدیدیم، ولیکن وابسته به 31 نفر در خط اتفاق قرار داشتن و با رنگ تورتنک دروازه‌بان داشتن، این چیز برایشان کمک کرد. در بعضی حالت‌ها بخبلندی ما یارو مددگارشون بود و ببینید اون امور و اون تلاشی که اسپانیا داشت دیگر اونجا یک گلی تصادفی رو زدند، هفته گل لنرمن. بعداً توپ پورا در دست اسپانیا بود، بازی رو پورا کنترل میکردن. دیر یا زود اگر رودری هم گل نمیزد کسی دیگر خانه ها گل میزد و از رنگ و نمود بازی معلوم بود. اینجا دیگه فرمول و آنالیتیک زیادی هم در کار نیست. علاقه خود به خود معلوم بود که چی دستا در کدام سطح مبارزه برده استند و سطح مقاومت در همه فرانت‌ها چگونه است. این چیز معلوم است. این چیز و در اینجا عموما شما یک چیزای عیان گفته استاد امام بک، این چیزی که فوتبال وقتی که گروز و اسپانیا با میبرند فوتبال عیان میشود دیگر جای فرم پوشیده ندارد. روی راست میگفتند در دروغ چی بگویم در برنامه یا در این برنامه رنگ شما دروغ گیم فرمول ایجاد کنید. چیزایی که روی آب هستند همه میدونند در دور هشت خیلی برنگ شما اگر رودری گل نمیزد اینجا اگر وجود ندارد اسپانیا وقتی گرجستان بازی میکنند در اینجا 100-0 شدن ممکن است. در اینجا خیلی شما یک چیزایی گفته استاد که موناد همون از روی فلسفه گرگیم اگر که به کدام نکته بیان کرده ایمانبک راضی نیست؟ من راضی هستم. اما پای من وقتی اینم راضی میشه خودت هم راضی میشه، مخلصان قدیر هم راضی میشن. ایمانبک گپای همه گپای درست میگه ولی گپای میگه که روی آب هستند. نگاه کنید برای هوا نداریم ما قسمت نفت که روی هوا گپ در همین دور 8 نیویی اگر همه جفت‌ها رو نظر بیندازیم در همین دور 8 نیویی از همه جفتی نوبرابر منتخب اسپانیا و گرجستان هستند. این رو
кӯдаки 6 сола ҳам медонад, ҳама медонад, вале мо дар Баъд баробар бием мо дар ин ҷо Баъд мо нишаста баробар бием. ин чизҳоро таҳлил кардан лозим нест ки мунтахаби Не, биёед хайр, аз рӯи гапҳои баробар. дурус мо Рӯзи бибинед ки Испания. таҳлили муфассали ин бозиро надорем. Танҳо баъзе аз нуктаҳоро баён мекунем аз ҷумла омор ва дигар чизҳо ва мегӯем ки оё ягон шӯълаи умед дар дили мухлисони Гурҷистон буд ё не. албатта буд, барои чӣ набуд? ҳама дунё беумед нест, ҳама умед мекард то охир, аммо гап сар ин меравад ки асос барои ин умед вуҷуд дошт ё на. Рафти рақобат нишон дод ки Гурҷистон умуман шонс надошт муқобили ин Испания. Дуруст, не, нодуруст. Гурҷистон шонс дошт. Худаш гапҳои худро рад мекунад. Гурҷистон шонс дошт, 100% шонс дошт. Чӣ кор бояд мекард пас аз голи Ленорман? Аҳ. Чӣ кор бояд мекард ки пирӯз мешуд? баъди голи Ленорман боз чанд имконият дигар дошт Гурҷистон, аз ҷумла аз маркази майдон Хивич Кварацхелия зарба зад ба дарвозаи Хулӣ, он зарба вориди тури дарвоза нагардид. ҳисоб 2-0 мешуд. Албатта ҳисоб агар 2-0 мешуд, он чизе ки вақте ки дар рақобат бо мунтахаби Португалия хандид. Португалия ҳам чунин ҳуҷумҳои хеле зиёд дошт. Агар мо ба умур назар менозем, Португалия ҳам ҳамин тавр. Португалия бароиш пирӯзӣ дар кор набуд, ҳайати дуюм дошт, онҷо умуман гапи шумо дигар як соат гап задед, мо хаб кардем. шумо 90 минут доим гап мезанед дар комментария. Умад дигар инҷо гапи мунтахаби Португалия ҳам дар рақобат бо Гурҷистон ҳамин хел ҳуҷум мекард, ҳарчанд бояд захиравӣ худ ба майдон ворид мешуд, вале як сару гардан аз Гурҷистон беҳтар буд ҳамон ҳайати захиравии мунтахаби Португалия. Чӣ Жоао Феликс, чӣ Консейсао, чӣ Роналду, чӣ дигарон зарба мезадан, ҳуҷум мекардан, Мамардашвили сейв мекард, тӯбҳоро мебаровард. Яъне монанд ба ҳамин бозӣ буд, агар дар маҷмӯъ аз он мантиқе ки Имомбек дорад назар биандозем, ҳамин гуна бозӣ буд. ҳуҷум мекард, имконият дошт ва агар ин тавр бигирем, он ҷо агар ба умур назар медозем, мо метавонем гӯем ки пас мунтахаби Гурҷистон ягон имконият надошт. Он ҷо ҳам ду зарбаи мустақимро Гурҷистон зад, ҳар ду зарбаро бо гол худ анҷом додан тавонист. Ин ҷо назад, ин ҷо зарбое ки ба тарафи дарвоза иҷро кард, бо гол анҷом наёфтанд. Ин тавр гуфтан лозим нест ки мунтахаби Гурҷистон ягон имконият надошт. Қиёс мекунем Португалияро бо бозии Португалия Гурҷистон, бозии Португалия Испания, ҳар ду бозӣ як хел буданд. Португалия ҳуҷум мекард, ки ғалаба кард? Гурҷистон ғалаба кард. Инҷо бошед Испания ҳуҷум кард, Испания ғалаба кард. Гап сари истифода кардани ҳолатҳои хуби голзанӣ меравад ки мунтахаби Испания тавонист Португалия возеҳ надошт дар Испания Гурҷистон. Не, ман дигар чиз гуфта истодам ки мунтахаби Португалия бар муқобили Гурҷистон ҳамон имкониятҳое ки Испания дошт истифода накард. Ман чор бозе ки Гурҷистон дошт дар ҳамин мусобиқа, чор бозе ки дошт, ҳар чорашо ман шорӣ кардам. Аз марҳилаи гурӯҳ оғоз карда то ба бозӣ бар муқобили мунтахаби Испания ҳама бозиҳоро ман шорӣ кардам. Ман 100% гуфта метавонам ки Имомбек бозӣ бар муқобили Испанияро хобу бедор тамошо кард. Худат вақт шории хоб будагӣ. Хобу бедор тамошо кард. ба шахсият намегзарем. Ба омора сар мезанем. Рақаму дурӯғ намеган, рақаму факту. Имомбек хоҳиш мекунам. Имомбек Испания бисёр буданд назар ба Португалия. Рақаму чӣ хел дурӯғ меган дар УЕФА аз то беақлтаранд. Имомбек хоҳиш мекунам. Ташаккур. бисёр як ҳайати аҷиб имрӯз ҷамъ омад аст дар студияи марказии телевизиони варзиш барои таҳлили бозиҳо. Не, Имомбек оморро гирифта як чизи асосӣ дар футбол бо такя ба омор, бо такя ба баромади бозигарон, бо такя ба гол. Пас хоккей биё. Бо тамоми эҳтиром, бале, омор чизи возеҳро нишон намедиҳад, дақиқ нишон намедиҳад, аммо 35 зарбаву 13 онҳо дақиқ ин камобеш ба мо як чизро нишон медиҳад. Аз рӯи гапи гулрӯз набуда 35 зарба, ягон чи набуда 3 зарба. Испания 4-1 пирӯзӣ ба даст меорад бар Гурҷистон ва ба марҳилаи навбатӣ рохат пайдо мекард.